Sarshid. Салом алейкум. Бо ман бо Шерхан бо канали Ами Мобишоп омадем дар маркази шаҳр. Ман калимаи Wi-Fi шумо дар знакомия? Знакомия. Ҳар якта шумо истифода мебаред вақте ки 4G ё 3G тон кор накунад. Скоро бо 5G мебурад кон. Сериално дар он вақтам шумо дар кор мешавад. Дар офис, дар дигар компания, дар любой ҷо дар хона ҳамаи мо шумо Wi-Fi дорем. Лекин ҳамаш пул қатъия, пул. Яъне мо бояд оплата кунем баъди вай истифода барем. Лекин дар ин видео ман кӯшиш кардам ки шумо дар Wi-Fi бепула биём. Дар куҷо чихе? Ҳозир шаҳрда мегардем, ман дар шаҳр мегӯм дар куҷо ҳастай бесплатный Wi-Fi. Ина яке ҳамун ҷойҳо пеши зданияи Ксел. Инам зданияда бесплатный Wi-Fi ҳастай ки шумо просто медоред дуруни инҷа и метавонед ки спокойно ай телефонтон бидроен кино скачат кунед ё ки корото накунед ё ки просто чатни кунед. Амин ҳозир омадем ҳаминҷа Wi-Fi, то есть Wi-Fi мо ягон хе мусофка надорам, ҳозир медурам, ҳозир мебинам шитобе ки дуромада Wi-Fi фихтона просто проверка кунед скорости вая, бояд шумо именно на приложение бояд скачат кунед, speed test ном дора. Яъне ки мо дуромадем кора сар кардем, ҳисоби ки интернет нестай, ошибка додестай. Барои чи интернет нестай намедонем, к сожалению подключение дамо нашидестай. Лекин инҷа дар якчанд бачаҳо ҳастай, айваё кор кардестай. Айма, к сожалению, кор накардестай, намедонам. Ин аз следующий ҷои мо боғи рӯдакӣ, боғи устод рӯдакӣ. Ҳозир мерем мебинем ки Wi-Fi дар инҷа чӣ хел кор мекунам. Чӣ хеле ки диде дуромадам дуруни ҳаминҷада уже сразу одамо шиштагиян, спокойно ҳамашон интернет истифода бурдестанд. Мо ҳамон хел спокойно дуромадам, мегафон набине чӣ хеле ки ҳастай. SMS омад дар номерои ман номера обратно добавит кардам и спокойно ҳозир ку мебинем ку YouTube дуромада мешава ё ки не. Так, скоростиш соза. Ина. Если бы можно было оказаться в любой эпохе в прошлом, куда бы вы отправились? Тема путешествий во времени очень популярна в современной индустрии развлечений. Интернет зур дар инҷада. Анаки следующий ҷо мерем. Бо мо бо инҷа омадем бо инами боғи фарҳангии фароғатӣ Садриддини Айнӣ. Дар тӯри 3 та аср истодагиай парк Б990 бисёр парки новинкай, тоже бисёр чизои аҷоиб дорад дар дурунуш. Мо пешаи дуромадан авхе дуромадем кассай оплата кардем, гуфтам ба дари калон бидро. Ҳозир ба дари калон медуроем. Так, ина дуромаданаш кам қииндаи не ки хай мо медуроем. Дар ҳақиқат мо бояд ҳамин шукронаи тинҷӣ ҳамонӣ кунем, барое ки вақте ки тинҷӣ боша ҳама чӣ мешави Wi-Fi мешави, стройкои нав мешави, зиндагӣ нағз мешава. Камакак ҳисуси шава ҳеҷ чӣ намешава. Барои вай хундан дар корай, ёд гирифтан дар корай, бунёд кардан дар корай, сохтан дар корай. Просто дар социални сети Инстаграма дар сурат видео хеле калан дар кор нестай, ба пеш на самом деле кардан дар корай. Ина чӣ хеле ки морам ай дастмон ҳамин қомадеста камака кӯшиш кардестем ки як информатсияи фоидарасон барои шуморо нишон диҳем. Лекин бо одамон пайдо мешаванд ки канали мо медорем, просто нигоҳ мекунам, подписатсия намекунам. Ва ҳамин подписатсия накардани шумо уже мо да ягон эффекти 50% шояд бирасонам, не ки мо кӯшиш мекунем. Лекин дар инҷада ягон духтара ки масалан хушрӯ боша, ягон кас хахахахи кори ахмақина нишон бита ё харпара нишон бита ё ягон прикола нишон бита, ҳама медояд подписатсия мекунад дар канали ҳавай чиз. Ҳама одам ё дигар кас аммо конкретно реальный контент тайёр кардастем, ягон подписатсия намекунем. Ман намефаҳмам барои чӣ. Ҳамин баъд меге ки дай хелиши от хай дастгирӣ кунӣ охи ничего себе охи мо омадем инҷа сёмка дестем вай кардестем я на подписатсия на лайк охи хай баъд се бора мо ҳам мекунем баъд мегем хай дастгирӣ накардан чӣ кунем. Гап сари просмотр намера, гап сари пул намера, гап просто яъне ба пеш гуфтан дар курайда вақте ки шумо як рафиқтона ба пеш гуфта як ҷуръатона естественно кӯшиш мекунад ки бо чизои навз кунад. Чӣ хел ҳаво хунук шида на самом деле ма дута пӯшидагим, се та ту айтагиш да оператори мо боша
ба фикри ман тоҷи сета пӯшидагӣ дастош ганда ях кардагим просто ях карда истай дастошо гузашта сабдае ки як чиз яке дар пешон гузаштак бобои Садриддин Айнӣ. Ман рости гап дами дар бораи технология гуфтум гап занам далчи биремон неким агар мо дар бораи мардаки қаҳрамони миллати тоҷик гап назанем ба фикри ман гунаҳгор мешавем. Барои чӣ бигем? Барое ки ман аз ҳамин мардак буд ки бисёр дастовардое ки ҳозир дан меман дорем благодаря инаи мардака. Баравай мо супосгузорем акара ранги хитоиҳо хеле мекунем, поклон мекунем. Поклон ман дар Средни Азияам буд, пешам буд. Мо бояд дар ҳақиқат калонура, қаҳрамонура, одамое ки айхидмон калонай мо бояд не только ҳурмат кунем, бо даже поклонам кунем. Ва ман лично худам патриотам и ман пешое ки пеши ҳамин одамода ки мисол ҳамха хизмат кардагиан яъне поклони худман мекунам и плюс чӣ хеле ки меган гардани хама шамшер намебура як хело фикр мекунан ки и униженияи гардани хам. Но гардани хам кардан пеши зур, пеши шери нар и унижения нестай. И баръакс и ментали як хело фикрошон камак каҷалай и хе нестай. Барои чӣ? Барое ки вақти гардани хам и ҳурматай. Як каса гапи хуб гуфтан, як каса таърифша кардан, як каса нағз дидан, як каса ҳурмат кардан фикр накунам ки достоинствои шуморо поён кунам. Баръакси шуморо баланд мекунад и менталитет фарҳанги баланди шуморо нишон медиҳад. Ман аз тоҷикҳо ай пеш то ҳозира ҳамихе будан ива ҳастанд. Мо ба воситаи ҳамихе поклон мо метавонем ки дили ҳамин шерои нара хурсанд кунем. Ина омадем уже иҷада Вай-Файи мегафон тиҷина исондагиай. Чӣ хеле ки шумо дидесте ҳозир медурем и мебинем ку чӣ хеле ай скорости иҷада. Ман барое ки недавно ай мегафон омадем дар уҷада мегафонда мора код запрашивад кард и мо код отправить кардем. А ҳозир спокойно ина уже ман дуромадестам. Ба фикри ман ирам тоже код мега воридшавӣ ба интернет медурем воридшавӣ ба интернет и ина ман уже ба фикри ман Вай-Файи ман уже кор кард. Барое ки ман уже як бор дар мегафон регистратсия кардагим. Спокойно ина интернет магазин Galaxy S9 Plus A80 и так далее 5891 метавонед дар мобишоп будуред дар нархи 5450 сомон харид кунед ва туҳфаи бесплатнои наушникам шумода метиян. Так интернет 100% медурем YouTube. Ман барои чӣ YouTube медурам? Барои канали мо дар YouTube аётон нобро шер хан медуре подписаться мекунед и бистринка мефаҳме информатсияи нағз ва ҷолиба. Он вам не Тимон, а он Тимати гуфтаи дар иҷада мебинем. Созай, короче, ирам лайк, мегафон, гап нест, мегафон, гап нест, мегафон, гап нест, мегафон, гап нест. Мегафон уже зури бад кор кардестай. Фикр мекунам ки стоиш компания, молодец. Ина уже омадем дар иҷа. Ина одама чихе ки дидесте, пири одама ҳозир месанҷе ку Wi-Fi фа мебинем ку Wi-Fi кор мекунад ки не. Wi-Fi чихе кор кардесте ака? Салом алейкум. Нормально. Села ака. Бояд сим-карта мо сел бояд бошад, что ки фарқаш нест ака. Ёфтем Wi-Fi фа ҳозир продолжит мекунем. Мо хушҳолем ки шумо ба мо ҳастед, интернет барои шумо. Thanks you for being with us. Internet for you. Okay. ҳозир виртуали мир медурем. Знукатаги. Ана иде знукатаги гуфтум хаб шид. Иде чихе магические слова кор мекунад. Продолжить кардем, но, к сожалению, камака тормозит кардестай, барое ки уже бине чанд одамон истифода бурдестай. О, кор кард. Бу забардасти рост, бу забардасти чап, чанқай бузболай набоша. Аза бефоида гап. Интернет. О, интернет. Лови удачу. Кстати, медуре как раз рекламой села бояд бине, барое ки меган ку бесплатный сир только в мышеловке. Барои иҷоди абура метавонед ки якчанд чизои дар кори худтона биёред. Агар реклама боша, тарифни плани компания и роуминг компания, но сел хай так далее. Хайра готово мекунем.
ина мо дур омадем ана каме санҷем ку YouTube чӣ кор мекунад ку YouTube сам главное YouTube так нет подключение на истондаге то дудестай подключение восстановлено. О, чей портрет до сих пор стоит на рабочем столе пашу? Кто променял ага. семью и кто был экономически Соз, соз билай. артисты ходят. Холса гап интернет даи ҷам соз кор мекуна и мегафонам рафтем дидем тош соз буд селам омадем соза холса гап ҳамаш активна кор кардеста. Единственное ки ҳамон ҷои якум монда камакак интернет заиф буд, но так бибинем 100% кор кардеста. ҳам шумодам рекомендация мекунем ки вақте ки интернетум тамом шуд ё ки пул надор ки мехоҳе ки ягон ҷои хеле ҳавои тоза бошаву и ҳам ҳавои тоза бикашӣ ҳам саротон хам бошаву нахе интернет истифода баре ҷои шумо ҳамин ҷай. Самое главное, бесплатный Wi-Fi, к сожалению, намеша ки дар киса бимониву бари дар любой ҷо истифода бари определённый ҷо ҳастай. Неки ма боварӣ дорам ки як рӯз мераса ки Wi-Fi уже и ранги намуд чӣ мешавада, ранги як чизи оддӣ меша ки шумо дар кисатон ягон ҷотон мегиреву любой ҷо истифода мебаре бесплатно. Холоса итог чӣ мегем? Итог ҳамин хелае ки дар Душанбе хидмон бесплатный Вай-Файи ҳастай. И любое время желающий метавона истифода бара. 4 та ҷойро гуфтам, бо плюс 5, 6, 7, 8 ҷои ҳастай ки ва ё тагои здания, яхе зданиё, яхе кафешко, яхе ресторано дам тоже ҳаста ҳамин чизо. И шумо любое время метавонед любое ҷода истифода баре. И дроманда канали мода лайк мондан, дислайк монданам фаромӯш накунед, барои ки чиз бисёр значение калон дора. Короче, коме ки тоже поён дар комментария менависа. Сюрпризиш чӣ мешава? Беспроводной наушник мешава. Так что бидурен тамошо кунед и ҳамаш сад мешава. Окей? До свидания.